Ассалому алейкум тамошобинони азиз, бори дигар хуш омадед ба видеои навбатии мо аз бозори Корвон тарафи Пажарка, Ноливои дарвоза якум рият, дукони рақами 319. Ана марҳамат иҷада ҳами хевай омадай шовкои дубайски, беҳтарин шовкои дубайски омадагай, бисёрам хушрӯ, занҷабилгулак, диде сангои дизайн задагай, диде шумо нависе даставка доремо. Рақамои мо дар рӯи экран ҳастай. Чихе ки сангиш наомадаста я дар экран. Ино нархошон чанди? Ҳозир амҷа 4-5 та ман нишон метиҳам шумо да. Набине. 220 сомон нархи як донаш. Тозош 220 сомон нархи донаша. Касе опто мегира бо арзонтарак мешава. Бисёр ами рангаш мада маъқул шед. Ранги хушрӯ бирюзовӣ, а? Ай наздик бо тамоман фасонай. Дар экран на он қадар хушрӯ омадастай дар видео, вале аз наздик хушрӯвай. На шовки дубайски ино. Ана дигар рангаш, ин рангшам хушрӯвай. Ира паплина меган баъзе ҷода, а? Ин паплина я номашам мехелай. Шовки, аку шовки хеле ки ҳаста, ин шовк нест. Паплина просто тозошка ҳаста, дар номашам. гарм намешави айда. Ина бинед, чихе ин рангшам хушрӯ. 220 сомон як либосаш нархи донада. Баъд ҳаст аз анаин. Аз и порсол буд бо омадай гули нағзай. Бо заказ кардиям. Ранги дигашам ҳаст? Ҳозир доред? Ҳозир не. Анаин рӯзои наздик ранги дигаршам меёран. Бинед, чихе хушрӯ. И бо гулаш евростила, я? Хулоса сангои майдаи дизайн кати 220 сомон нархи як либосаш. Баъд анаи арабгул агар дар хотир дошта бошед, шовкш омадай навинкаш. Дубайскиш полоска. Хе, худо шовки. Се намуд санг дора. Чанд сом нархаш? 220 сомон. Ишам 220 сомони. Хулоса нигоҳ кунед, хе хушрӯ. Фасон. Бо дигариша нишон ти. Анаишам. Анае гулам фасон. Ранги нигнамон хулваяя. Ина бине. Шок. 220 сомон як либосаш. Иш ду санг задагиай. Ана бо я новинкаи дигар шовк. Анаям хушрӯ. Гулош фасон. Исол сабз мода мешава, бирюзовый мода мешава, дӯстони азиз. Пешакӣ дониста гиред. Ана бо дигарша нишон метиҳем. Фиолетовый. Ин нусха агар дар хотир дошта бошед, паплини зардаш буд, ай нусха. Ҳозир бошад амхе фиолетовый омадай дар шовки Дубай. И фиолетовый иҷада ба фикрам сафедча омадастай барои шумо. Вале хеле рангаш фиолетовичай. Хулоса ам хел материалои фасон тамом. Уша нишон дода будем. Анамино метавонед ки дархост кунед. Мо даставка дорем. Даставкамон айни замон фақат дар дохили Тоҷикистон. Ай бори дига такрор кунам. Метавонед бо пурратар дар WhatsApp маълумота аз мо гиред. Боқӣ саломат бошед. Хайр.